дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ба маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии ҷиддӣ мегиранд. Дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо шиору навиштаҷоти таҷассумкунандаи рӯзи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон насб карда шуда, омодагиҳо идома доранд. дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо, чундигар шаҳру навоҳии мамлакат, омодагиҳо ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки 11 октябри соли 2020 баргузор мегардад, ҷараён дорад. бо мақсади муҳайё намудани шароити муносиб барои интихобкунандагон ҷиҳати гузарондани ин маъракаи сиёсӣ, ҳавзаи интихоботии кӯҳистони Мастчо рақами 39 бо 35 участкаҳои интихоботӣ бо муқаррароти ҳудуд, рақам ва шумораи пешакии умумии 14987 интихобкунанда ташкил карда шудааст. ҳами 35 участки интихоботӣ имрӯз дар асоси нақши зикршуда омода гардида истоданд ва барои аз ҷиҳати техникӣ муҷаҳҳаз гардондани участкҳои интихоботӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ташкилоти муассисаҳои ноҳиявӣ кӯмаки амалии худро расонда истоданд. участкаи интихоботии рақами 35 ки дар дуртарин деҳаи ноҳия, деҳаи Деҳавз дар масофаи беш аз 80 километр ҷойгир аст, дар ҳолати хуби омодагӣ қарор дорад. участкаи номбурда ҳудуди деҳаҳои Деҳавз ва Деҳисорро бо шумораи 291 нафар интихобкунанда дар бар мегирад. برای انتخاب کنندگانی که امکانیتی در انتخابات اشتراک کردن را از سبب‌های مثلا بیماری، برجاماندگی، پیرانسالی قوطی‌های سیار تشکیل کرده شده است و آنها به واسطه این قوطی‌های سیار میتوانند انتخابات را انتخاب نمایند. участки انتخاباتی رقم 35 در آن تمام شرایط‌ها مهیا گردانده شده است. 310 нафар интихобкунандагон дар участкаи интихоботии рақами 25 ки дар бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 деҳаи Истошон ҷойгузин аст, бо фароҳам овардани шароити арзанда барои интихобкунандагон омода мебошад. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар участка рафта истодааст. мо аъзоёни участкаи интихоботӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ин маъракаи сиёсиро ба сари баланд гузаронем. дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ маводҳои иттилоотӣ, хонаи модару кӯдак, нуқтаи тиббӣ, ҳамчунин барои он нафароне ки ба участкаҳо омада наметавонанд бо ягон сабаб қуттии сайёр ва дар нуқтаҳои овозиҳӣ маводҳои антисептикӣ ва безараргардонӣ муҳайё карда шудааст. барои омода намудани участкаҳои интихоботӣ 53 нафар волонтерҳо ки ба омӯзиши масъалаҳои интихобот машғул ҳастанд, ёрии худро мерасонанд ва дар оянда ҳамчун мутахассис соҳаи интихоботӣ онҳо омода шуда фаъолият менамоянд. корҳои фаҳмондадиҳӣ, тақсим намудани маводи тарғиботиву дастурамалҳо барои аъзоёни участкаҳои интихоботии ноҳияи кӯҳистони Мастчо аз ҷониби комиссияи ҳавзавии интихоботии кӯҳистони Мастчо рақами 39 ба роҳ монда шуда, машваратҳои ҳуқуқиву фаҳмондадиҳӣ бо ҳамаи аъзоён ва раисони участкаҳову ҳавза доир мегардад.